ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Ҳар гуна нархҳо ҳастанд ки нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат маълумот шуд дар номерои экранбуда роӣ кунем. Дар видео оянда реклама фурӯшда мегузорем, яъне ки дар WhatsApp имо роӣ кунен. خب در امروز نمونه است خانه‌های فروشی از تریتور دوشنبه از وحدت، هیسور، شهر بختر و است کوارترهای فروشی از تریتور وحدت، دوشنبه و بختر هم هست. обшин خانه‌ها از تریتورهای ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان از هر گوجه. خب کورس امروزه باشد دوستان عزیز 1000 برابر است به 168 سومونی. ما باشد نور امروزه را سر میکنیم تا آخرش تماشا کنیم و لایک را بگذاریم. مرامت رفتیم با دقت تماشا کنیم. میگذاریم به قسمی خانه‌های فروشی. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аз саядустон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт райони фидавсӣ тарафи южни қафои султони кабир. ҷои беҳтари ҳамаи самт рафта мешавад ва ҳама чӣ дар наздикии шаҳр. дӯстони азиз, ҳамагӣ 18 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр аст ки ремонти хона миёна аст ки барои зиндагитон 100% мешавад. об ва свет пазитяни ҳастай, дарахтони мевадиҳанда дорад, чойлоби ангур ҳастай, гирди хона полни худ маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона 100%, ошхона, баня, ҳуҷҷатхона, аловхона дорад. دوستان عزیز ремонтуш тайёр аст барои зиндагӣ 100% ҳавлие ки бениҳоят кушода аст ки ин тарафи худошон заминшон қимат аст. шаҳри душанбе райони фида тарафи южни қафои султони кабир ҷои беҳтарин ҷое ки замин бениҳоят кушо ҳамаи шароитош муҳайё барои мисол ягон чӣ карданам хеле заминам кушо дорад ки метавонед ки шумо ягон парника ягон чӣ барои заминтон кунен. ҳамаи шароитош 100%. дастрош намоягад фурӯхта мешавад бо нархи $50,000 ки бо арзон мешавад ва сомонӣ ва рублшам навистага аст, метавонед ки дар амҷа бинен. якум рақамош шуда рақамҳои TCL Тоҷикистон пайстани кор мекунад, WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамош номераи Вавилон Тоҷикистон инашам пайстани кор мекунад, инашта имо WhatsApp пайваст дорад. метавонед ки аз ҳар рақамошон маълумотша гирен. бо арзон ва савдо мешавад. $50,000 мега муомила дорад. маълумот дорад срочнай бо арзон мекунам. мегзарем ба дигим хонаи фурӯшӣ. боз як коттеҷи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки хонаи фурӯшии нашам дар шаҳри душанбе қарор дорад. дар тарафҳои фидавсӣ гулбута гуфтага аст соҳибуш дар гулбутада қарор дорад. 1.5 сотиқ масоҳат замин дорад ки 5 дар хона кардага. дӯстони азиз ки хонаи проектҳои 3 ошона, ҳоҷатхона, баня, кухни дар дурунш аст. рӯи ҳаволи полни худ плитка яъне ки бручатка чиндага аст ва гирди хона полни худ маҳкам. хона мегӯяд ҳамашон под абой тайёр аст. фақат рангу бор ёне ки абоитона хутон ба дилтон мечаспонем. ва дӯстони азиз ҳамаи чизҳои лозим мегӯяд дар наздикӣ шуда дар тирезаҳои нав бо маҳсулотҳои сифати аълокатӣ мегӯяд хона омода шуда, яъне ки хона ё ки коттеҷ, баня, кухни, ҳоҷатхонамаш дар дурунша. боз ҳавлиш хай майдаа. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $450,000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. бештар маълумотшо мегӯяд тариқи телефон метавонед маромад занг занед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ арзон аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт дар райони сино гуфтага аст дар кӯчаи навбаҳор 2 лаби роҳда. якхонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 36 квадрати метра. бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. ремонтшам ремонти беҳтарин аст ки хона мегӯяд бо бисёр чиёш мегӯяд фурӯхта мешавад, яъне ки дар ҳамин хона ҳама чи аст, яъне ки баъзе чиёша мегӯяд қатиш метавонем, баъзеоша мегирем. хаиша тариқи телефон худтон маслиҳат мекунем. ду та рақам аст ки рақамҳои 95 ахираш 988 9703 95 кор мекунад. шаҳри душанбе райони сино 1 адреси пураш навбаҳор 2 гуфтага аст соҳибош. нархи квартира дӯстони азиз $275,000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. омада мега аз пеш бинем бо савдо мекунем ҳама чизи лозимӣ дар наздикиш. дӯстони азиз лайкора гузорем фаромӯш накунед ва агар ки имконият бошад навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok, Facebook падлисаш кунед. кадом намуд хона замини квартира ки ба шумо лозим аст дар таги видео нависед, мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. мегзарем аз чорум квартираи фурӯшии навбатӣ.
боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар пеши даврӯзаи ромед гуфтага аст соҳиби ҷош ҷои беҳтарин ҳамаи шароитош домики лифт дорад. Духонага квартира аст ки дар шашум ошина қарор дорад 54 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня ремонтҳои беҳтарин дӯстон азиз ва мегӯяд об светош пайсаи дар боло ҳаст боз лифташ мегӯяд кор мекунад. лаби роҳи калони асосӣ дар мегӯяд ва пеши даврӯзаи ромида ҷош ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибаш. духонага шашум ошина 54 квадрат дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ. одамоне агар харидори конкрет набошанд мегӯяд арзон мекунем хай навор рақамошон дар поёни навор нависагаст мегафона метавонем ки бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо ҳами як лайк казанем фаромӯш накунед ва агар имкон бошад навори моро дар имотон падилсаж кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки бо нархи арзон духонага аз душанбе. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе қарор дорад дар райони фирдавсӣ поёни корвон кӯчаи гравзавод гуфтага аст соҳибаш. духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад 45 квадрати метр. таъмири хона нав шудагааст яъне ки ремонтшо нав кардагастам ва мақсад увалник амихе мисол чизое ки мелечовка вана панаша иша ҳами фирма худаш часпонда метиҳад. ҳами дома мегӯяд нав мегӯяд уже кардагастам уже ремонт тайёра ай ҳами охири сентябр уже дома месупора метавонед ки шумо ай ҳози харидорӣ кунед. мағозаи хӯрокворӣ магазинои дигар намуд бозори корво масҷид ҳамаш дар наздикиша ба пеши наздикии хона ҳамаи намуд масҷид мегзарад то роҳи калона мегӯяд ҳамагӣ 400 метр роҳ аст. дӯстони азиз хай ягон маълумотҳои иловагӣ боша ай соҳибшон худтон мегирем. дастфирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бо арзон мешавад. духонага бо нархи 230 000 сомонӣ ки муомила дорад. рақамошон дар поёни видео ҳаста метавонед ки бештар маълумотҳои пурра ва аниша аз соҳибашон гиред. марама мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи вахш сентри райони вахшда мега пеши балинсада райони вахшда ҳами сентршда. духонага квартираи бародарон дар дуюм ошина қарор дорад 49 квадрати метр. бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня дорад дӯстон азиз пешашда мегӯяд балинсаи калон аст ва мактаби 56 бо дигар намуд мағозаҳо банк ҳамаш дар пешаш. ремонтшам ремонти беҳтарин аст срочно мегӯяд пул дар кор бо нархи арзон кадом мегӯяд мефурӯшем. нархи квартира мегӯяд 200 тай бо кадоме ки мегирад наличи арзонтар мешавад. духонага дуюм ошина 49 квадрати метр рақамошон аст мегафон ва кадоме лозима маромад занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки инашам аз территорияи шаҳри бухтар дар ноҳияи вахш дар колхози москва гуфтага аст соҳибшон аз сентри аз райони ами вахш камтар дарунтар аст. шаҳри бухтар ноҳияи вахш аз район камтар болотар яъне ки колхози вахш мешавад колхози москва мегӯянд. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки се дар хонаи времика кардага аст ки якта аловхона як ошхона як баня дӯстон азиз бо як анҷомхона қатъи аловхонаш дорад. гирди хона маҳкама дарахтони мевадиҳанда шурондага аст ва обсвечам ҳаст. 8 сотиқ замин се дар хона времика хай барои зиндагӣ уже омода. дастфирошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 130 000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад конкретна арзон мешавад. то қад суми холӣ мегӯяд алиш палиш не кадоме ки мегирад арзонтар када метиҳам. дӯстони азиз ба кадом метавонед аз шаҳри бухтар ки ҳами хеле даркор бошад рақамош аст мегафон кор мегӯяд бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат кадом кӯча кадом маҳалла кадом ҷамоатша нагуфтиянд территорияи райони айдарё камтар устара дӯстон азиз хай маълумотҳои бештарша мегирем фақат телефон қатъи хидмон мега маълумоташ фақат шаҳри ваҳдат. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардага дӯстони азиз ки якта ҳоҷатхона якта баня якта кухнӣ дорад. хонаҳош хай барои зиндагӣ 100% мешавад. боз якчанд камаз дига санга дорад. об свечам ҳастай. нархи арзон мега срочно пул дар кора мегӯяд хонара яъне ки ҳами ака фурӯш намуда. нархша мега 70 000 сомонӣ мега бо муомила дорад 70 000 сомонӣ.
айшари вада чӣ қадр хонаи арзон аст ки уже тайёр аст. дар комментария бисёр бародарон хоҳиш мекунанд ки аз шаҳри ваҳдат хонаҳои арзон шуда ин ҳамин қадр арзон пешкаши мо ба шумо видео кардем. Агар савдо насаб метавонед ки шумо савдо кардед, рақамошон мегафон марамад. мегзарем ба хонаи фурӯши навбатӣ. нуҳум хонаи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар Московский дар территорияи район дорад. 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз, гирдуи ванаи хона полни худ фундаментош рехтагӣ аст, боз якта временка дорад. Опшин фундаментош рехтагӣ аст, боз як кам аз қум, як кам аз санг дорад. Гирди ванашда полни одамо уже зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, дар комментария ростига бисёр хоҳиш мекарданд ки ай ҳамадонӣ хонаи арзон ёфт. дӯстони азиз, мо ки хонае ки арзон наёфтем, не ки мақсад ҳамин хеле замин бо временка ёфтем ки нархаш арзона бо арзон мешавад. ҳамагӣ 50 000 сомонӣ ки конкретна арзон мешавад. ин ҳамин хонаи арзон аз территорияи ҳамадонӣ пешкаш кардам. рақамошон 918 кор мекунад, ё ки дар ҳамин рақамошон ватсапда менависанд, ё ки дар смсшон ки шумо ҷавоб метиҳанд. 50 000 сомонӣ аст, боз одамони харидода муомила ва савдои хуб мешавад. марамад бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхайр рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, квартираҳо, чизе ки барои реклама бошад, марамад рӯй кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.